салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам ки дар як моҳ аз YouTube ман чанд қадр сум кор мекунам дар ҳамин канали чӣ гап. То охири видео тамошо кунен, лайк монен ва дар канал обуна шавен. Аз сабабе ки саволо бисёри бад шуд дар ман ки аз YouTube чанд қадр сум кор мекунӣ, рости гап ман нахостум дар ҳамаи саволо якта ҷавоб диҳам, як видео кунам, ҳама ҷавобша гирам. Рости гап ман аз YouTube хеле сум гирифтагиам, не ки аз ҳамин канали чӣ гап якум бора дар ман сум гузаштаестай, у дига сумое ки ман гирифтагиам аз дига каналон буд, барои ҳамин хостум як видео кунам. Хай ҳозир медароем сайти чӣ гап ва AdSense. ва чӣ хеле ки мебинем ин сайти AdSense ва дар инҷа мо ин моҳашда $132 кор кардем. ва ин рӯз 20 май насиб карда боша 21-да ҳамин суме ки ҳозир шумо мебинен, яъне $132 бояд дар картаи мо гузарад. мо картамона торикара мондагием, барои ҳамин дигар ягон чида чақа намерасем. ин ҳамин $132 рост ба картаи мо мебия, фақат рубл шуда мегузарад, барое ки картаи ман картаи Россия. ва чӣ хеле ки мебинем бародаро, суми мо 00 шуд, барое ки сум аллакай гузашт. ин рӯз 22 май. Рости гап як рӯз дер кардан ҳеҷ гап не, як рӯз ду рӯзда аҳамият наметиҳем. ва чӣ хеле ки мебинем последний платёж $132. ба номерои мо сообщение омад, ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам чанд қадр сум гузаштагиай. чӣ хеле ки мебинен ин ҳамин iPhone X мо, ҳозир медароем сообщение ва мебинем сообщение омадагӣ аз Сбербанка чанд қадр сум дар мо гузашт. чӣ хеле ки мебинен 8451 рубл. ин ҳамин моҳи гузашта, яъне моҳи январ, ба мо 8451 рубл аз YouTube гузашт. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо. чӣ хеле ки диден, ҳар моҳ ин ҳамихел дар мо кам сум мегузара аз YouTube. бисёриҳо фикр мекунанд ки блогерои тоҷик суми калон кор мекунанд. не бародаро, хато мекунед. ин ҳамин $132 ки диден ҳилла кор мекунад аз $100 зиёд. барои ҳамин фикротона ҳар су набарен, дар канал обуна шавен, дастгирӣ кунен, то мо суми калон кор кунем ранги дига блогерои дига давлатҳо. боқӣ дар паноҳи худо бошен. то видеоҳои оянда. хайр. худона эҳтиёт кунед.